ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. хонаҳои арзон ва квартираҳои арзоне, ки аз шаҳри Душанбе чӣ хеле шумо мехостем. хоб видеонаворро дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораи мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номерои имо ба ҳасаби мо рӯй кунед. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 60 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем, ки видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар Чорбоғ, пеши бозори нав да мешавад, ки ба қариби бозори нав ҳӯй мешавад. обшим 6 сотиқ замина, ки 3 дар хона андохтаган, ки хона тайёра, якта калидор, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, газхона, ҳамин хел чуш отдельни дар барош кадаги аст, ки 3 дар хона ремонт дорад, бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ки боз ду камаз дига қумам дорад, ки барои ягон стройка кардантон яъне ки мешавад. гирди хона маҳкам аст, обсведа дар наздикиш мактаб, мағоза ва бозори нав ба қариби ҳӯй мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ки сум дар кор мега ба ҳамин хотир фурӯш намондиам. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдо мекунем. мега соҳибаш, ки рақамҳои Тоҷикистоншон ва рақамҳои Россияшон имо ватсап доранд. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳошон гирем. дӯстон, шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо ватсаби мо рӯй кунед. мо дар видео оянда реклама мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи хушманзар, поёни Кончи, Заря ва Сток. ҳамин хел маълумот. обшим 6 сотиқ замина, ки 4 дар хона кардаги тайёра, ки якта ошхона, ҳамомуш дар даруни ҳамин хона аст, ки як калидор дига ҳам дорад. дар даруни хона термис, ҳамин хел шароитҳои зиндагӣ аст, ки дӯстон, хона бо гӯшти пухта омода шудааст, ки дар ҳамин хона 50 000 гӯшти пухта рафтага, ки бардорон дар инҷа обуш бе проблема сведа аст. дар наздикии хона дарё, яъне ки об ҳаст ва гирдуш ду тарафаш маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100%, яъне ки лаби роҳ да қарор, ки дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳаст. дӯстон, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. агар кадоми шумо харидор бошен, дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумот шавед. нархаш бо маслиҳат дар рақамошон аст, ки имо ватсап доранд. метавонед дигар маълумотша гирен. марамат. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар жилмассив. гуфтагиҳои соҳибшон, ки духонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад, ки 53 квадрати метр, ки даруни хонаҳо калона мега отдельна аст, ки дар тирезаҳошон отдельна аст. дӯстон, обсвей дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, темиз, шифонер, мебел, ҳамин хел чизо, ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдо мекунем. мега ки хона 100% ҳама шароитҳои зиндагӣ ремонтчам ремонти беҳтарин аст. хоб кадомтон агар харидор бошед, рақамошон дар поёни видео аст, ки метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон ҳам гирем. бо одами харидор бошад, мега соҳибшон, боз арзон ва муомила мекунем. мега ки мисол оилавӣ мега маҳсубка мерем, гиҷо мерега ба ҳамин хотир мефурӯшам. хоб марҳамат, занг занед, бештар маълумотро дӯстон аз худашон гирем ва хоҳиш мекунем, ки лайкотон намонед ва видеонавори моро поделиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, ки якта дига қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, яъне ки лаби роҳи Душанбе, Қурған. обшим 6 сотиқ замина, ки 3 дар хона кардаги тайёра, ки якта калидор дорад, ки ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамомуш ҳамаш ремонти беҳтарин кардага, ки даруни хона ҳам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина, ки мебел, кухни, гарнитур, диван, ҳамин хел чизо, ки ремонтуш хонара беҳтарин бо сифати баланд карда шудааст. гирди хона маҳкам аст, ки дар беруншам бо ошхона, ҳаммом, ҳамин хел аловхона, ҳамин хел чизо дар дуруни хона ҳам бо дӯстон, яъне ки телевизор, холодильник, ҳамин хел чизо дорад. яъне ки кӯчашон кӯчаи хилолӣ гуфтагиҳои дӯстони азиз, хай бо бештар маълумотша аз худашон мегирен. фурӯхта мешавад
бо нархи 250,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем ки сум дар кора мега ба ҳамин хотир ремонти хонам 100%. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумот аз худашон гиред. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар восточни Халма. обшим 6 сотиқ замине ки дар хона кардаги хонаҳо, яъне ки хонаи союзни ҳастад ки ремонтшон ани средня ремонт кардан дар кора рангу бур кардан дар кора ки дар инҷа обсве дорад ки гирдаш дӯстони азиз ҳуяҷ хеле хитон мебинен. нашуд ошхона ҳамон ҳеҷ чиз ягон чиз гуфтагӣ нест, фақат хонаи холие ки намхали беремонта ва ҳамин қадр маълумот аст ки нархаш арзонае. фурӯхта мешавад бо нархи 65,000 сомонӣ ки боз ва савдо муомила мекунем. мега ки дигар маълумотои пурраша аз худашон мегирем. дӯстон, ягон маълумотша агар мо хато фаҳмида бошем, рақамошон аст ки метавонен бештар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат, занг зада пурсен. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро падилиста кунед ва лайкоту намонед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментария нависед, мо албатта ба шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Норак дар деҳаи Узбек Лангар гуфтагӣ аст ки ҳамин хеле маълумот пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки хай бо дигар маълумотошам мегирен. обшим 6 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ аст ки якта калидорам дорад ки 2 дар хонаш уже ремонти беҳтарин кардагӣ тайёра ки ба дигар хонаош мега фақат сафеди холӣ кардагӣ аст. отделни ошхона ҳамомшам аст. дӯстон аст ки ду тарафи хона маҳкам аст ки обсве дорад. ошхона чизошам отделни аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем, мега соҳибшон, яъне ки 6 сотиқ замин, 4 дар хона, якта калидор бо ошхона чизошам ҳастае. вариантҳои алишиам дорад, нагуфтиам бо чӣ хахтон пешниҳод мекунед. рақамошон дар поёни видео метавонен бештар маълумотша гиред. марҳамат. квартираи фурӯши навбатии мо дӯстон аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 7 километр гуфтагӣ ки дар Шоҳмансур дохил мешавам, мега соҳибшон. обшим дохонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад ки 42 квадрати метре. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, отделни аст ки хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дудона сурат шуда, хай дигар суратоша равона кардан аз худашон мегирем. дар даруни хона мега ҳаст ки стиральни машина автоматически ва кондиционер, холодильник, термикс, телевизор, плоский шифонер ва ғайраҳо аст ки қатъишон бо чизи чораш фурӯхта мешавад ки чизе ки дар ҳамин хона аст ҳамаша метиҳанд. нархаш дӯстон 290,000 сомоние ки боз муомила ва савдо мекунем, мега хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин, ремонтшам нағзае. рақамошон аст ки метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Клоб, аниқтар маълумоташ нест, аз худашон мегирен. узри зиёд. обшим 4 сотиқ замине ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор дорад ки обсвет ҳастае. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон дорад ки хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонтшам ремонти нағза, мебел, сандуқ, ҳамин телевизор, ҳамин хел чизо дорад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки обсвет аст, гирдаш маҳкам. фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. дар дуни хонаам кондиционер, ҳамин хел чизо ҳастае. рақамошон аст ки метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, яъне ки маълумоти аниқша нагуфтиям, ба кадоме ки харидор бошад бо телефон мефаҳмонем тага соҳибшон. марҳамат, занг занед ва лайкоту намонед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментария нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 112 микрорайон. ҳамин қадр маълумот аст ки ба мо пешниҳод карданд. обшим духонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад 38 квадрати метре. обсве дорад ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, яъне ки термис, ҳамин хел чизо аст ки дӯстони азиз сураташ кам аст ки дигарша бо телефон мефаҳмонем гуфтаги соҳибшон. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем ки мебелам, телевизорам, ҳамин хел чизо доштиам ки ремонтшам ремонти беҳтаринае.
خب بیشتر معلوماتش از خودشون میگیرین که خیلی رقمشون هست زنگ زده معلومات بیشتر شپرسین. دوستان عزیز شما اگر هم خیلی کوارتیرای فروشی داشته باشید میتونید که معلومات پورش قطعی صورتش در نمره ایمو واسه ما رکلام میکنیم یا که ماشین خونه زمین فردا روی کنه رکلام میمونیم. خانه فروشی نزدی حولگی است دوستان که قرار دارد در شهر خوجند در автовокзал گفتگی است صاحبشون که فقط صورت‌های درونش روان کردگی هستند که از بیرونش نیست بردارن. خب обшим 4 сотик замине ки дар хона кардагӣ тайёрая ки ошхона ҳуҷратхона ҳамомшам аддени аст ки обсве дорад телевизор я мебел ҳами хелчо ки ремонти средня маълумоташ беҳади бад каме бардон аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки бештар маълумотҳои пурра бо телефон фақат одамони харидор дафта ки дар автовокзали хуҷанд қарор доштааст. рақамошон ҳастае ки метавонем бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. марҳамат занг занед ва лайкотон дар видеонавори мо айдон набора монед ва чӣ хонае ки ба шумо даркора дар комментария нависед. албатта ки мо хонда ба шумо кофта пешниҳод мекунем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон. чӣ хеле ихтор медонед қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Исмат Шарипов яъне ки деҳаи Болёни Поён. обшим қариб 42 сотиқ зиёд замин аст ки 6 дар хона кардагӣ тайёрая ки хонаҳо дарошон 5 баста аст ки якта калидори 10 баста ва як хонаи дигар 6 ба 2 аст ки дароншон калона ки дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки дар дуни хона халадени мебел ҳами хел ки айни ҳол дар дуни хона ҳеҷка зиндагӣ намекунад ба ҳамин хотир мефурӯшанд ки нархаш бо маслиҳат аст дӯстони азиз ки дар инҷа бо боғам доранд. ҳамин хона рост гап клиент бисёре ки нарх навошон тоғири нагирифта яъне ки соҳибшон дар Россия аст агар кадоме ки мехарад яъне ки омада ба шумо афорим кардан метиянд. кадомтон агар харидори аниқ бошед муомила кардатонед рақамошон аст ки метавонед бештар маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз марҳамат занг зада пурсен. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар пеши бозорчаи ҳайдарӣ гуфтагӣ аст дӯстоне ки наздикии бозори Султони Кабир мешавад. обшим якхонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад 23 квадрати метре ки обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон термис мебел кухни гарнитур трезаҳои пластикӣ ҳамаш ҳаст дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки хоб хона яъне ки ремонтша мега 5 мошин мега ремонти нав кардем ки мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки дар наздикиш бозорча хай магазин супермаркет ҳамаи хел чизо ба алинса ҳастае садикам будае. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега фақат одамони харидор бошанд. хоб рақамошон дар поини видео аст ки метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. боз муомила ва савдо мекунем мега фақат одамони харидор дар корае. марҳамат занг занед дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз шумо агар ҳамхали квартира хона замин мошин чизе ки барои реклама дорен дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин буд ки 12 эълони имрӯза буд дӯстони азиз. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.